Ман аз ин зиндагӣ вафо надидам, чӣ қадар дарду ғам ранҷ кашидум. Гаҳ таънаи мардумон зи пуштам, ман аз дӯстону ҳам душман шунидум. Гаҳ таънаи мардумон зи пуштам, ман аз дӯстону ҳам душман шунидум. Зиндагӣ, зиндагӣ, ман аз ту як умр гила дорам, ман аз ту як умр гила дорам. Зулфоташо накардӣ, маро девона кардӣ. Зулфоташо накардӣ, маро девона кардӣ. Дили ман, эй дили ман, эй дили ман, мирғаки тири ҷафо хӯрдаи ман. Дили ман, эй дили ман, эй дили ман, мирғаки тири ҷафо хӯрдаи ман. Файзобода шамолош, духтароша хуморош. Файзобода шамолош, духтароша хуморош. Мо мурде май ғамоше, очаша ҷанҷолоше. Мо мурде май ғамоше, очаша ҷанҷолоше. Хаба тахта кадан гирад, чӯ мекунад тахта? Биё. Язнат. Ки? Ой, Язнат, ой, ой, ой. Эй, бе ту Язнам ва 2 сол пеш бошаги. Акун хеохи мумкин ягон дугунет бошад. Ҳа? Язнат. Ой, зинда шуд омад. Э, бе ту на, ман электрик, ту мана куштани, ман мана шарманда. Мекушам. Э, бе мана ту шарма. Пинҳон шавед. Ман дар куҷо пинҳон шавам? Бузози калон мекушад моро. Оха, ман гуфтам. Вай, ҳами хел баданаш аст ки. Э, ҳами хел буд, мана дар ними шаб чӣ файрон мекунӣ? Ту мана гуфтӣ ки нест вай. Ох, мана проблема накунед. Маро чамадонат кардӣ. Э, чамадона ман ту мана накун ки мана шарманда мешавам. Биё, дин вай намешавад мана. Мана то Ягон хона ба ягон Э, ман ё пуштин ба намеш. Не, иҷо меоям. Илтимос, рав ку қама ту Вай, қама. маро мекушад. Бе, ман падвадит накун, мана набад. Ман инҷа хабо. Э, гӯш кун мана. Биё, ягон парашют надорӣ, ман парам ҳамин нуздаҳум. Э, МЧ занза гу, ман дар гирифтам. Манам гирам. Ҳа, я бало ку, мана шарманда мекунӣ. Мекушад, хаб. Хай, тамом, бедод назан, ман куҷо равам? Ман я якум этаж ба хона намегирам, ман парам охи. Инҷа ки чизои дар кори, эҳтиёт кунед, нашкана. Я ҳама асбобу, гӯш кун мана, меҳмон ҳаминҷа местам. Тамом, яке пурсид, ман дугонаи шумо, майли, ман инҷа. Овозатан набарор дигар, тамом. Тамом. Э, э, гӯш кун, э, якта чои кабуд биё, ман шав ташнагӣ ба набурам инҷо ба. Тамом. А, чо қанда кун. Ҳайзир, ҳайзир, меоям. Ҳозир, ҳозир омадам, ҷонакам. Ассалому алайкум. Салом. Шиште, ҷони очаҷон? Модарҳо, бачам. Сӯзи ҷони, нағзи, сӯзи. Сӯзи, хубе? Нағз, раҳмат. Саломатиё хуб? Худакит соз, хӯракотон. Ҳеч хеле ку. Дадата ҳамин фишораш баланд шид, гуфт ки ягон кас мада халал нарасона, ман бояд камтар дам бигирам. Чӣ хеле фишоршон баланд шуда? Ҳо, ба телефон касе қади ҳами ҷанҷол карда, чӣ гап шида, нафаҳмидам, ҳеҷ чӣ нагуфт. Акат ку? Аками чӣ гуфт ки либосҳомо иваз мекунам, оз мебиём. Гӯш ку, Ҷовидон, ҳами дар бораи арӯзшавандаи акат чизе гуфтанӣ будӣ, гуфтанӣ будӣ, бо хомӯш истодӣ, тинҷа? Е, тинҷа ё ча? Ҳеҷ гап нест. Ҳеҷ гап не, не, ҳолиам сари вақте ки ту мада бугӯӣ. Чӣ гап шидаге? Комара нигоҳ кун. Ростша бугӯ. Хай, чӣ бугӯм, хай, ростша мегӯм. Ами кияй ку? Азиз. Хона омада буд ку? Ёдам омад. Ман рости гап як рӯз дар мошини ҳавай дидам ша. Ассалому алайкум. Салом бачам, салом ҷонум, салом, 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 раҳмат бачам. Чӣ ҳол дорем? Ҳечи, ҳамин шиштам, фикр кардистам. Хадака чӣ хел? Соз, шигир гаштем. Дадам ку? Дадат каме истироҳат кард, гуфт ки ҳамин. Мавзуна нест? Наметова? Мавзунаам дарсоша тайёр дора. Оча, акай Радик омадагӣ буд хона имрӯз? Ки? Акай Радик. Хайрият наомадай. Шумо медонед вай чӣ хеле одамай? Барои чӣ шиштагиай? Барои кадом ҷинояташ? Паси панҷара шидагиай, медонед? Не, ай чӣ огоҳ шудем, аллакай ҳамаша медонем чӣ. Ман рӯзаш қатӣ дар хона тоқа. Якта хоҳар дорем. Мефаҳмед? Илоҷи ҳамон одама биёвен. Пай қадамаш дар ин хона набоша. Имрӯз омада буд ресторан. Хай. Қадудувой кард, қатъи каштал ба каштал гирифт. Чӣ хеле кинем, накунем, ҳуҷҷани дадамай. Дадат. Ай ҳамин хеле ҷиан безорай. Рангуруша дидан намехоҳам. Ин чӣ мега? Ҳақ дорум, чӣ дорум? Ҳамон ресторан давоё ҳақ дорам? Ягон чизда ҳақ надора. Алалхусус ана ҳамон инсон. Ман шуморо гуфтам. Ҳар дута фикр кунед, раҳша биёвен. Фаҳмидем? Ҷовидон, суҳбатомона баъд бо мекунем. Майли, оча. Майли, ман барам падартона хабар бигирам. Майли, хуб. Майли, оча. Лабай дугон. Ҷон. Хай дугонам будай. Ба сари заря дугонак омада. Э, дугона тати, э, дугона дар ними шав чӣ кор мекуна? Ҳа? Зиқ наша, ҷон. Хай дугонам омада, ҳеҷ кор намекуна. Вай беақла дар ними шав дар сари дунаро. Э, не, тамом, тамом, ман миёнам кор ношоям. Ман ама Ама сад чӣ мекунӣ? Не, не, ман остак ҷавоб ки ман абари электрикӣ гузаштам. Ман рост хона меравам. Ман Ту бой будӣ ку? Ман Ту пулдор будӣ ку, ҷон? Ман тамом, ман хона, и вак, вай чиза монде, ман кор дорам, гирам, ман дар кор ягон чи ишқа дорам, на ошиқия, тамом, ман хона рафтам, тамом. Ҷовид, чӣ хеле мекунам? Ина бози фишору чанд баланд шид. Хай, чӣ кор мекунем? Хеле мардака. Нем чӣ хеле ки гуфтести ку ҷиян шайх, сера оно хуни моа. Неки ки хеле хуне ки зарараш бирасад, хиёл мекунам. Ҳами я бегона хубтар ай. Оли пешай туи хеле ум кадиса баъди туи дута келин дар ин хона мавзуна очам то қахмон кор даем. Ҳар рӯз омада рафтан гира намешай хеле. Чӣ гуфту ҳамин рӯз бировардиш ҳамунҷа чӣ гуфт акта? Ман ҳаққи хидмат талаб мекунам. Ман инҷа ҳақ дорум хеле хеле. Ҳаки проблемаро катиам дадам ҳал мекунам. Тай дасти ман ту чӣ кор мебиёй? Намешава ки мо оя бизанем ша, намешава ки ягон корш кунем. Ҳамин рӯз Ҷовид, ту маро чизе гуфтанӣ будӣ? Оиди арӯзшаванда. Чӣ гуфтанӣ будӣ ки дар байни гап пешхизмат омад гуфт дар кабинети шеф ҷангай? Рост ша бугум та? Рост ша бугум. Ака, як чизе ки ҷа хуни маи. Ма да акаи фарзанди падаре. Ман мақсад чизе ҳаст, ҳавая мегум. Ха шояд ман хато кунам, шояд ман дуруст гап занам, ки ман чизеро дидам, ҳавая мегум. Гап зан охи. Як рӯз ман пеши Азиз рафта будам. Азизи процентщик? Охи, ному Азизо. Хулоса гап дар мошини ҳавай дидам ша. Чӣ хел? Ям хел ҳама ақиби мошинда шитагӣ буд, ман катиш гап задам. Бо ин рӯз рафтем дин охи, хонашона рафта будем вай рӯз. Рафтам ҳамон одамай охи. Азизу одами соз наметавад. Ака, ман ягон кори ноҷоша надидам, неки ки дар мошини ҳамо одам ман дидам авая. Мумкин ягон шинос, мумкин ягон таксия, ягон, барое ки очам дида, мисол дониста буда, ягон раҳгузара наметия ку. Хай, гап. Очам гуфт ки очаша медонам, таҳдон ай вақт шумо дугуна. Очам медонам ин кора ози. Ба ҳар ҳол бояд пурсидан ракура, яка. Очам медонад ин кора. Очам не, хай, медона бигема мешава. Хай, як бор дига пурс, Ҷовид. Хай, Азиза хитам мешиносим, хай, хитам пурсӣ меша. Ай, ҳамаи хубуш очам ай бо қачон гап зана, барое ки духтараки хеле оромтабиат буд, духтарои бераҳатам вообще монандӣ надошт. Хай, худое ки ҳам хе боша, ака. Ҷовидон. Оча. Бачам, субҳона намехӯрӣ? Не, бирам ки корум бисёр, очаҷон. Бо ҳамун кори ту ҳеҷ ҷо намегреза. Як пиёла чой бихӯр, як чӣ бихӯр, ба бира. Охи ирӯз бор мебиёяд, ҷои корда бояд ҷобаҷо кунем бачаҳора. Дадам нестаи, акам ки ҷой гуфт, мерам ку. Ҳа, дадат аката роҳӣ кард, ки биравая мол интихоб кунад, хун карданиям. Барои хона. Ҳо, барои пешаи марака хун карданиям. Тайёрӣ дидестем охи, бачаҷон, тайёрӣ. Апаи туйдор корора бинед, мебиём. Хай, очаҷон. Майли, ҷони оча, майли, тани эҳтиёт кун. Майли, майли, хай, оча. Ассалому алайкум. Ваалайкум ассалом, ҷони ман. Вай, ҷони ман, чӣ, шумо нағз ми? Нағз, шукронаи худо, шумо суд. Коро хуб, ҳама тинч, саломатиё нағз? Ҳама нағз, хуб аст, алҷон, ман шуморо ганда ёд кардагиям. Э, ман ҳам туя ёд ка, ман ҳушам барот мерад, ман. Асалҷон, медонӣ чӣ? Ҷон, ҷон, гап зан. Дилам питса мекаша, барои ман питса биёре. Э, ман питса ҳози занг мезанам, мототсикл қати бурда мерасонам. Бо чӣ биёрам? Кифси биёрам, кифси. Майлаш, майлаш, Асалҷон, ҳар чи ки дилатон мехоҳад, ҳамонро биёре. Э, шумо ҷигари ман, шумо дили ман, ҳамин шумо тефали ман, ҳам даруни ман ба ку балақ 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 меҷӯшед, шумо ҳам дил ба меҷӯшед, майли. Эй, вай, овозат қаширин, ман ба анами хел маъқул, анами хеле, ман ку барои ту форель мебиёрам. Ҳам хе дайро ба мепарам ку, ҳам моҳира меқапам, зинда мебиёрам. Ман ҳама корам. Ман форель мебиёрам. Гӯш кун мана, э, шумо ҳам духовкаи ман, асали ман, духовкаи ман, ҳам хе дар дарунат самбуса мепазам, манту мепазам, хе ман дарунат ба мепазам манту. Сурх шавем, ҳам хе духовкаи ман, ҳам хе якдигар ба сурх шем, ҳам хе че, вай, намедонам, э, ман намедонам, асал, шумо чӣ гӯям, асали ман. Асалҷон, ман бениҳоят шуморо ёд кардам. Э, раҳмат, ман ҳатман шумоя мебинам, ман. Шумоя дӯст медорам, Асалҷон, гӯ ягон чи дар назарам наметовад. Духовкаи ман, духовкаи ман, ман. Вай, гӯш кун, аке, вай, ҳамин шумо фаза дар фаз мондагию нола дар фаз. Мана, гӯш кун, ака, вай, духовка шумо фаза дар фаз мондагӣ, вай, вай, сухт кафиданаш мумкин, охи, ака, ҳам духовкара ман мерам мекунам, охи, ака. Акаҷон, овозата мардак бар ин гап зан, ака, ман занак наку, худта мардак бар ин гап зан. Э, ман ҳам духовкара мекунам соз, ман ҳозир мерам, вая нола дар фаз мондан дар ку, фаза дар нол, шумо чапана монди, ака. Ака, ман ҳамина мекунам, тамом, биё, бас, ҷанг накунед, ман ҳамина соз кардан мекунам, тамом. Э, акаҷон, мана гӯш кун, мардак бар ин гап зан. Ман мебиём, тамом, хай, майли. Дабадам зад. Ухам духовка сӯхт, ман ҳамуна мекунам. Ино гирифтан нула дафа. Фаз. Вай ҳамин чапа мондаги охи. Чақал, чӣ рӯ сиёҳгарӣ дорӣ? Чӣ рӯ сиёҳгарӣ дорӣ? Мантучаи ту? Духовка чаи ту? Тифал чаи ту? Мантура гирам, духовка бакунам. Изо намекашӣ? Корми ҳама сӯзон. Не, изо намекашӣ. Э, даиқа мусиқии ту ку ман тоқат кардагӣ. Фаҳмидӣ? Мантучаи ту? Ман як курта мегирам ту. Мусиқчаи ту? Чӣ чаи ту? Э, ва ман ту як курта мегирам. Гӯш кун, мана як чӣ мебарӣ? Питса мебарӣ? Мара дар инҷа капуст мехӯронӣ, каду мехӯронӣ, луби мехӯронӣ, питса мебарӣ, не чӣ мебарӣ? Надора, вай замин ба мо, ман Не чӣ мебарӣ? Ҳам паплин мошни, вай мебарад, вай ҳам 80 сомон дар паплин мегирам. Барқ ҳам 250 сомон ба фишифка занам. Дар бигир, вай гир ҳамаша. Ма ҳамаи чиза мегирам туя. Ман ҳам духовка ҳамин духовкашо соз кунам ку. Изо намекашӣ, а? Не, хай, не ман. Чӣ кам бути дидӣ дама? Не, да ҳамин зиндагӣ дасти ма чӣ кам бути дидӣ? Мардак, ин духовкаш вайрон шуда. Шумо чӣ мана қабиде? Ман духовка ҳамина гуфтам соз мекунам. Ин не як яки оси ранги занак не. Ман гуфтам мардак бар ин гап. Ҳамаша гуфтам ку да пеш ту. Ай пага электрикия бас мекунӣ. Як бори дигар номи электрикия мегирӣ ку дасту почота мешавам. Ман намекунам. Майли хе напарто ҷору баба ҷо. Ин мумкин не, уволина напарто. Электрик? Хаям духовка ҳамин сӯхтай. Хай духовка та соз кун охи худа. Ман бас мекунам электрикира. Ин бо қаҳр кард, чун ман ҳама қаҳр димоғ окай ҷурам қати охи гап задам. Гап мезанӣ таспида мея. Э, соҳиби духовка мана таспон. Обо. Омадин дада. Э, ассалому алайкум ҳоҷи бобо. Ва алайкум ассалом. Ана, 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 ки тӯй муборак ки дестай бугу ҳоҷи бобо. И коршон ба худшон ай ҳоҷи бобора. И чанд кило мебира ҳоҷи бобо? Худо насиб кунад 54. А, нас, нас. Бу ҳаст. Худо насиб. Хай бо танзим расмо инорам бари навбат мегирем. Чӣ гуфте? Кани соҳибои ту? Бозор на қати ҷой дучам. Э, учам агар бозор рафта боша, ба назарам бозора харид мекунам. Туй дорам. Баъд ҳамун дили ҷигарша жарган ки не, биёред қати ҳоҷи бобо як дуо гирем. Малиш, малиш. Хоб. Вайшам биёрум. Ассалому алайкум, чӣ хел шумо? Наҷиқ мана. Бузургои мо як гап гуфтаган ки кӯ ба кӯ намераса, одам ба одам мераса. Э, вай чӣ хел кӯ ба кӯ намера одам? Ҳамин одам ба одам намерасид. Мана ту акҷо пайдо мешудӣ, як гапҳои гап мезад. Хай кори шудагӣ шуд. Ман ҳамун рӯз, ҳамун рӯз корам бисёр бисёр қити қити кардам, дигар ҳушам рафт. Хай нафаҳмидам ман куҷо рафтам. Хай аку ба мести аку якдигара. Хай дӯст бояд аз якдигар наранҷад. Дӯст он бошад ки гирад дасти дӯст дар парешонолиу дармондагӣ. Кадом дармондагӣ? Дар чӣ аҳволе овардимон аз пиштида омад? Ягон чӣ нашуда ва ҳамин нормал одам ворика черата кушода ку дӯст бояд аз якдигар наранҷад. Дӯст дӯст беги аҳволи дӯстат хабар надорӣ. Кадом дӯст? Ман ҳама дӯстома хабар дорам. Шамсака мегумам, дар беморхона ховай. Чо кард вая? Чо кардай? Аз шавусш наздик монда ирӯз пага ва вай касали вазмин. Баъд ана дӯстӣ ҳамба чӯ намегед ҳамин гапа? Ва мегуфтед ядам ки ҳамхе бемор шудаги чӯ намеги, дига масъалара мегӯяна. Худат гуми гиҷо гуми чанд гум не, ман ҳам мерам борба мерам мебиём, ман куҷо ба ман бизнесам ҳамхе шудаги, ман корам бисёр. Гӯш кун, мана гапа зиёд намекунем. Ҳозир мерем, ман мегирам мошин, мерем Шамсака хабар мекунем. Тамом, тамом, биё, биё, баъд ҷангу ҷанҷола мекунем. Биё инҷа рафтем. Очаҷон? Лапай, лапай, бачам. Очаҷон, ман ҳамаша кардам, гӯштаро майда кардам, ҳамаша ҷо мондагӣ. Дар бачам ҷонуми. Ҳеч кас нест дар хона? Не. Кӣ бояд боша? Келинот бояд хизмат кунад, очаҷон. Ҳами ки зан додум, баъд анам хизмат мекунам. Очаҷон, бегаҳи авқот ахтон пазин. Албатта. Тайёр кунем, бам маза буд, дастҳои шумо дига, очаҷони ман. Майли, майли, бачаҷон. Авқоти шабонара мехӯрем. Майли. Хоб, очаҷон, мара ки ҷои телефон кард, ҳадакат гуфт, биё, биё. Эҳтиёт кунин. Майли. Майли, чун Майли, Худо нигаҳбонтон боша. Эҳтиёт кухта. Майли, очаҷон. Вай кори шидагӣ шуд, ак вай корамонро ман кором бисёр, ман дайқафои давуда будам, ак хай ҳама қишид рафтам, ман медодам, не ки мерем и дӯстамон хабар гирем. Э, ту биё, дӯсти гап наза. Э, ман вафодор нагӯй, вай равем хабар гирем, вай бача имрӯз ҳаст, пага нест, вай чо ме мағоза гӯш кун, мана биё, равем, дасти холӣ мерам пеши вай. Бибин, ягон чи гирем, ман гирам ягон чи, вай равем хабар гирем. Ту мегири охи? Ҳо, ава ча, бо ки мегира? Вай бача, вай чӣ мехӯрад, гап зан, вай. Вай ми халос кардаге, ба фикрам. Э, халос. Банану киви чи нахӯрд? Банану киви не, бо ягон чизи ширинӣ пиринӣ гирифтан дар кор. Биё инҷа, биё. Э, дашака чӣ кор мекунӣ? Ролтон, вай чизе ба мазза гир охи. Дӯсти ролтона кӯдако мегиранд, ай. На, ягон чизи дигар гир, бин, ягон чизи ба мазза ин ай мегирам, як чорта. Гир, ягон мева гир, мева гир, мева гир. Якта баса? Не, дута гир, якта чӣ меша, ина гир, биё. Гир, анора, анора, анорам гир. Ин зарар дорад. Э, биё, анорора гир, ҳама нағз, ай чӣ кор мекунӣ ту? Дӯста намеёбӣ, ё ҳама пайдо мешавад. Қимат гир, инҷа мо ҳакем ҳисоб кунам. Ба мазза гир, вай чӣ да ширак па ширак. Қимат пулаша ман метиҳам, қимат. Гир, гир, дода якаш. Тез тез ҳисоб кунӣ, вай касали мо инҷо ягон хеле бульон гирам боё. Э, бульон аз занша мекунам. Бульон хай зан янга гирам, бара. Мекунам. Биё, биё. Тамом, биё. Ман чизоша ёрдам кунӣ, гир як тез тез. Ҳамаш. Вай чӣ мекунем? Ҳамаша андоза, вай. Ягон чиз дига гирем, а? Алло. Ва. Алло. О, лабай. Ой, бародар, ман гуфтам, ман мебиём, ман пула чорвайной мегирам, метиҳам. Чӣ мана 2 минут пас занг мезанӣ? Тамом, фаҳмидам ман. Чанд сум шуд? 208, тамом. Э, бародар, ман ҳама бор омадагӣ пул олтиет ман метиҳам. Ман мебиёрам, метиҳам. Чӣ басари ман дод мезанӣ? Ту бошад, тиет ман метиҳам охи. Боранг унҷа кардӣ. Э, не, ягон чӣ намешавад. Хай тие ман международный карта. Доллар мегирӣ, додарҷон? Намегирад доллар. Як бор да, як сумрор хати як. Ман метиҳам, ман убек гап зан, а, бай наметиҳам. Сумрор бошад, ту кай сумрор? О, ман гуфтам, ман ҳамаш, ман мощный, чётко. Фаҳмидӣ? Там гап назан. Бовар накунам, на дурум магазин, на дурум омадам. Ҳамун мо я бародар маззаш не. Вай дӯст, дӯст ояд, вай бемористон да. Ман вай парта шуморо равам бинам, а? Вай бемор. Додӣ пулаша? Тамом. Майли, хай, рафтем. Биё. Биё. Янга мегум домодтон шав. Чӣ гуфтем? Мегум ҷияна бегона накунем. Касофат. Ҳаром. Ношуд. Янга, ором бош. Ай ман ягон думоди безеб намебуроям. Бовар ки, янга, ба қадрш мерасам. Зиндагида эҳтиром мекунам. Гумша. Гумшаи хонаи мо. Мо муассисаи таълимиро гузаштагиму ислоҳ шудагим дар зиндагӣ. Гумша. Гумша гуфтаистам. Чиям бегона намешавам. Думод худӣ. Дар зиндагӣ эҳтиром мекунем ҳамдигара. Аз зиндагӣ худ мекунем. Ма ҳами бо ҳами дастҳои худам тура мекушам, фаҳмидӣ? Гум шавай хонаи мо. Гум шав, касофат! Ношуд! Пай қадамта дафкаям инҷа! Ҳаромзода! Гум шав! Янга, янга. Ман мехоҳам зиндагӣ ҳалол дошта бошам. Ман мехоҳам дар зиндагӣ фарзанд дошта бошам. Гумша, ман худам тура мекушам. Худам тура мекушам. Чо кард яка? Бача, ҷоишо чӣ хеле? Коро чӣ хеле? Худоро шукр, инами саҳар кати омадем. Ҳамаро ҷобаҷо кардум, бороро овардум, бачаҳода тақсим кардум. Хай, ҳама хулосаи гап 100%, ягон камбудӣ нестай. Ҳама гуфти гапҳо ҷо ба ҷое. Ин менюи навкардагия, ҳа? Ҳо, ира нав кардем. Бози яке ду намуна овардан, бози ягон варианти дигаша бо гуфтан пешниҳод мекунем. Ягон камбудӣ нест охи бачаҳода? Не, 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 хеле камбудӣ умуман нест. Мегум, ҳа? Мезебдата, ҳа? Ҳа, бача. Гаре незебида иҷа. Кресла, вазифа. Кресла зебе. Чӣ ба не охи? Ту чо кардӣ? Ми чӣ, ман ҳамин саҳар айхо хестум, акай Ғаффор омада буд. Гӯспанда киштему, майда резаш кардем. Баъд ҷобаҷо кардему чӣ? Бега ягон чӣ нахӯрем. Барои чӣ? Бега ташкил дар хона очама гуфтум, я авқоти очагӣ кунам. Алло. Ҷовид? Чӣ гап хабар дига, ама хубай? Тенҷи амони дадам чӣ? Дадам набудан хонада? Намедонам, мо гӯспанд кушиста будем. Омада ки шуморо пурсид, шумо бозор да будем ку қати очам. Кастум шалиш кардас, ҳамин сарусмабор буромад рафт. Бо ман гуфтам дар кабинет ча пеш шуд омадам ки ти. Не, ман рости гап гуфтам ку. Ҳамон вай шуда. Чӣ мегӯяш? Ака, ма дар камера ҷавоб диҳем. Майлаш? Тинҷи охи? Тинҷи, тинҷи. Ҷовиде, ҷовид. Вызываемый абонент временно недоступен. Лабай, очаҷон. Бачам, дар ҷой? Ҳама корта парто, хона биё. Чӣ гап, очаҷон, тинҷай? Тез хона биё, ки ман бо дасти худам мира мекашам. Тез хона биё. Кӣ омада, очаҷон? Хона биё, бачам, тез ки хона биё, ба худо, тез ки. Ҳозир миём, очаҷон, ҳозир миём. Тез ки, бачаҷонам, тез биё. Янга. Бисёр фикр накунед. Мара натенеш, як кас дига мегираш. Хай, ба хубе ки нашид. Ҳастай дигарро бош. Ба роҳи дига мегиремш. Илоҷ нест. Кора хубиш хубай. Ҳама вақт. Алло? Салом алейкум. Ва алейкум салом. Радик шумоед? Ҳо, Радик. Нашинохтам. Мавзунаи ман, зани Ҷовид. Созӣ, хубӣ? Нағз, раҳмат. Шумо гап зада метавонед? Янга, фикр кун. Чӣ хизмат буд? Шумо метавонед ба хонаи ман биёед? Метавонам. Ман гуфтам ку дар як лаҳза дар наздат мешавам. Ҳозир ина миём. Майли. Хоб, хоб. Чақал овардам. Ҷигарҷони ман, чӣ шумо ман ҷигари ту, ман барои ту мемурам. Таассуфи э ман туро аз заламда бисёр дӯст медорам. Ту намегӯӣ, ба ту чо мана намегӯӣ? Або ина бин, ин раго кап кабучидаги. Ҳамун зани раҳмати ман ҳамин хел раго кабучид, 2 рӯз баъд вай мурд. Ин дӯстам аз даст медиҳему. Ҳансиф, Ҳансиф, ғам нахӯр. Ӯ мегӯяд, чаро ғам мехӯрӣ аз баҳри мурдан? Магар онон ки ғам хӯрдан намурдан? Ин ҳама мемирад. Лекин ман чӣ хизмат кунам? Ту мана пеҳл кун, Ҳансиф. Ман ҳамин хизмат ҳамин хел карда метавонам ки фарзандоша, оилааш қатӣ. Ман як дӯсти мошинӣ дорам. Ман метавонам ки ҳамин чила гирифтем, нагирифтем, ман гуфтам оилаи ҳамина ҳамун дӯстам ҳатиям, фарзандоша падарӣ кунад, нигоҳубин кунад. Янгара хам хонадор мекунам. Як дӯсти наздик дорам. Мана наовар, ман худам, ман че хоб дидам, ту дар хоби ман ҳамхел даромадӣ. Ман хоб дидам ки ту ҳамхел ғорба, ғорба кашол шудагӣ. Чақал, чақал, сайфак ҳамхел дод задесуда, ҳадихмо попрӯз кашидагӣ. Даст дастша нагирифтӣ, янга баба. Ман задагӣ акиҷо медонам ман. Ассалому алейкум. Биё, биёйтон хоҳарҷон, назми, созми. Биёйтон. Коро хуб, ҳама соз. Шинед хоҳарҷон, инҷо башинед. Шинед. Хишмо наз, хонагиё соз, ҳама тин. Иншолло нағз мешавад. Сабр кардан дар кор, ҳамаш нағз мешавад. Шамсакҷон, международный карта дорӣ? Карта? Международный ҳаст? А медошти як ду сум мепартофтам карта ба. Хай эҳтиёт кунед, хоҳарҷон, хай нигаҳ кунед. Хай бо мо меоем, хабар мегирем, унамуда майда чайда ҳамаша магазин худам харидам. Янга та гуфтам ки чиз кунад. Янгата гуфтам як бульон кунад, ки ин гуфт не, вай об намеравад инҷо. Баъд чиз мекунем. Ха, шумо суҳбат кунед. Мала ин нагиред, ин пулака ягон чиза гиред. Ин амо, ам тоҷикиём даст биин ба пулои тоҷикӣ ҳама даст ин ба. Малеш, худо нигаҳбон. Тарчаша би пай шу шуда. Е, худо дилам сӯхт барои духтарчааш ман. Чӣ хел ки ин ҳамсоя шумо? Не, ҳамун духтаре гуфтагиим, Аниса, арӯсшай ку, ҳар рӯз меяд хоҳараш мегирад. Ҳами кӯдак арӯси ҳавай? Би худои назанад, ин ҳаромӣ чи инҷа биёр. Ичаку, ҳамин чия? Худо зада! Бибе момака, тия худо зада, я ҳаромӣ палид! Ман ман як хиёли духтарчаи духтарча кардам, фаҳмидӣ? Е дилакафат на стен шавад, на ҳичи. Ина медонед, хоҳарҷон, ман хиёли духтарчаи ин кардам шуморо. Ӯ дилтик, ин зан дора, панҷта кӯдак дора. Зан дорад ин. Зан кӯдак дорад? Ин кӯдак дорад, зан. Мо қасдаша гирад, бе, биша. Зан ҳамин ҷои холигӣ разан, холигӣ базан. Ба ин худо бизанад, ҳаромӣ. Анам хе сар базан, сар базан. Занам хе. Бас, бас накуши янга. Ту ин қадар ҳаром. Ин ман пула гирам, пул дай хайф мешава. Ин пакета ман кӯдакон ба мебарам. Рафтем пеш ту. Зан биё анам хе. Бас янга ору бас. Эй, бас ба. Баси, бас кушти имшаб. Чақала мара ҷазир кард ку. Лабай. Ҷовид, чима ти телефонта намебардорам? Э, духта, ма тура чӣ гуфтестам, ки дига мада занг назан. Умуман занг назан, тамом, мара фаромӯш кун. Фаромӯш кун, ма тура гуфтестам, тамом. Намешавад, Ҷовид, агар ами ту хона набиёй, нами ту мурдаи мара мебинӣ. Ман худман мекушам, фаҳмидӣ? Мекуши куштангӣ. Майлаш? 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 Бикуш хита. Ман намедонам чӣ коре ки мехоҳӣ бикун. Пай қадамша дига дар ин хона набинам. Мефаҳмӣ? Набинамаш. Очаҷон, охи ҳамура беномусай. Агар ба номус мешид, ӯ рӯзо одадам аз ҷои кор сириш кард, ба номус мешид, дига хона намеомад, очаҷон. Беномусай. Ман намедонам. Агар шумо чораша набинед, ман худам бо анами дастонам ӯра мекушам. Касофата мекушам. Очаҷон, шумо ором шуд, очаҷон, ҳамаш мешавад, очаҷон. Мохмо чараҳша мерем хати ҷовид. Шумо ором шавед. Хуни дадам агар чӣ меган моро, очаҷон? Ҳечи намеган. Дадатам худаш безорай рангу намуди ҳамун касофати ҳаром. Мавзунара хонаи холат рӯй кардагиам. Чӣ ба? Иқа беста дар хонаш. Ҳамира дига ягон чӣ гуфт? Не. Чӣ ба рӯй кардем? Дар кор буд, рӯиш кардам. Расида? О. И тамом ака, очаҷон, вообще гузарон. Беномуса беномусош буда. Ӯ хелек дадам вай аз ҷои кор сир кард, сага сир намекардам. Оча. Очаҷон, шумо ҳами дилтон ай зан шавандаи ма арӯси ёфтагӣ хитон дилтон пурай? Чӯ мепурсӣ? Очаҷон, шумо хитон медонед, ки мо то ҳамин рӯза, то ҳозира ай гапи шумо додан берун нестем. Не ки мохи оча Ҷовид қатъи кадом бачае дидаиша. Ҳозир бо худам ба шахс омадиса будам, телефон кардем, бо қатъи як бачаи дига дидимша худам. Ман яки намедонам, вай хешуна, ҷура шай, ҳамсинф шай, ҳамкурс шай, ман намедонам, очаҷон. Просто ман мехоҳам фаҳмид, ки очаҷон, и зиндагии ман, очаҷони ман. Худо. Просто очаҷон, дар зиндагӣ иштибоҳ накунед. Худоё, и чӣ рӯз буда? Очаҷон, ҳамаи гузарандаи ором шавед шумо. Ҳайҷаи Шумо дар касофат. Ором шав, очаҷон. Ҳайҷаи духтар. Очаҷон, дамову ҷовид шумо дар кор, очаҷон, муҳим шумоед. Лекин ҳамаш мегузарад. О духтар қатӣ. Ман очаша занг мезанам, ҳамаша мефаҳмам. Саросима нашед, очаҷон. Ман гап нагуфтам. Мо масъалаи радика худмон ҳал мекунем, очаҷон. Ман гап нагуфтам. Мавзун, Мавзун, Мавзуна. Мавзуна. Одам боша ё ҳайвон? Ба и сари раҳ, и ҳолаи, и кораи. Ана зиндагӣ. Ахмақ, мемири камтар хӯрӣ. Задай мастай, аластай, ин чия? Эҳе. И чо караи бечора? Эй! Э. Касал боша ё ин? Мемири камтар хӯрӣ, маст боша, ҳушёр боша. Эй! Камтар хӯрӣ. А! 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 Ай! А! А! Ай! А!